салом алейкум бинандагони азиз. барномаи пеш аз интихоботии ман бо дастгирии ҳамаҷониба аз сиёсати созанда ва сулҳҷӯёнаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва татбиқи барномаи пеш аз интихоботии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон самтҳои муҳимтарини рушди Тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 таҳти шиори барои пешрафт ва саодати халқи Тоҷикистон пешбинӣ гардидааст. дар ин замина барои татбиқи барномаи худ ҳадафҳои фаъолияти ман ба самтҳои зерин нигаронида шудааст. пеш аз ҳама таҳкими истиқлолияти давлатӣ, ваҳдату ягонагӣ ва сулҳу суботи амният ва ҷомеа бо назардошти шароити геополитикии минтақа ва ҷаҳон барои таҳкими давлатдории миллӣ, худшиносии миллӣ, ҳисси меҳанпарастӣ ва маърифати сиёсиву ҳуқуқии шаҳрвандон талош менамоям. барои таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ва ташаккули ҷомеаи устувори шаҳрвандӣ пайваста талош хоҳам намуд. дар ҳифзу нигоҳдорӣ ва таблиғи арзишҳои миллӣ бо ҷаҳду талош иштирок менамоям. барои такмили минбаъдаи низоми қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пешгирӣ ва муқовимат ба терроризм ва экстремизм, пешгирӣ кардани ҷалби шаҳрвандони Тоҷикистон ба сафи созмонҳои экстремистию террористӣ фаъолият менамоям. дар тарғиби таҳкими дунявияти кишвар ҳамчун омили ҳифзи арзишҳои давлатдории миллӣ, пешгирӣ аз таассуб ва хурофот ки ба амнияти кишвар халал ворид менамоянд ҳисса мегузорам. дар самти сиёсати давлатии иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати давлатӣ барои таъмини рушди устувори иқтисодӣ ва рушди сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар дар такмили қонунгузорӣ барои расидан ба ҳадафҳо ва бандҳои муҳимтарини стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, истифодаи самараноки манбаъҳои энергияи барқароршаванда, татбиқи бандҳои иқтисодиёти сабз, рақамикунонии пурраи соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат иштирок менамоям. дар ташаккули иқтисодиёти сабз, ҳифзи муҳити зист ва беҳдошти вазъи экологӣ, баланд бардоштани фарҳанги экологии шаҳрвандон тавассути такмили қонунгузории соҳа иштирок менамоям. дар тарғиб ва татбиқи ҳадафҳои солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон шудани солҳои 2025-2030 ҳисса мегузорам. дар такмили низоми қонунгузорӣ дар самти дастгирии табақаҳои ниёзманди аҳолӣ, дарёфти роҳу воситаҳои зиёд намудани табақаи миёнаи аҳолӣ, тақвияти соҳаи муносибатҳои меҳнатӣ, паст кардани сатҳи камбизоатӣ, бозори меҳнат ва шуғли аҳолӣ, инчунин танзими равандҳои муҳоҷирати меҳнатӣ ҳисса мегузорам. дар идома бахшидани ислоҳоти соҳаи тандурустӣ ва боз ҳам беҳтар намудани дастрасӣ рушди босифат ва самараноки хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ, ташаккули механизмҳои таъмин намудани афзоиши давомнокии умр ва солимии аҳолӣ талош меварзам. барои таҳким бахшидани солимии аҳолӣ ва беҳтар гардидани саломатии модару кӯдак кӯшиш менамоям. барои татбиқи самарабахши барномаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ, Дӯстӣ ва Қубодиёни вилояти Хатлон мусоидат менамоям. дар татбиқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ, Дӯстӣ ва Қубодиён оид ба корҳои ободонию созандагӣ дар робита ба таҷдиди 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саҳм мегузорам. дар банди муҳимтарини сиёсати давлатӣ маориф, илм, фарҳанг ва иттилоот бошад, бо дастгирии иҷтимоию маънавии омӯзгорон ва баланд бардоштани мақоми онҳо дар ҷомеа саҳм мегузорам. барои таблиғу ташвиқи озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва иштироки фаъолонаи ҷомеаи шаҳрвандӣ, хусусан
насли ҷавону наврас кӯшиш менамоям. барои татбиқи ҳадафҳои барномаи давлатии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои солҳои 2024 чун ташаббускор ширкат меварзам. барои таҳкими заминаҳои моддию техникии муассисаҳои таълимии саҳм мегузорам ва мусоидат менамоям. дар такмили қонунгузорӣ дар самти рақамикунонии соҳаи маориф ва дастгирии омӯзгорон, таъмини самаранокии таълиму тарбияи насли наврас иштирок менамоям. барои таъмини рушди муассисаҳои фарҳанг, дастгирии шахсиятҳои боистеъдод дар соҳаи фарҳанг мусоидат менамоям. самти асосии сиёсати давлатӣ дар ҷумҳурӣ бахши ҷавонон ва варзиш ба ҳисоб рафта, дар татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон ва бештар фароҳам овардани шароити мусоид барои таҳсил ва рушди касбият, ширкати васеи ҷавонон дар ҳаёти сиёсиву иҷтимоии ҷомеа ва идоракунии давлатӣ ҳисса мегузорам. дар такмили қонунгузорӣ барои мусоидат ба ҳифзи саломатӣ, тарзи ҳаёти солим ва рушди ҷисмонии ҷавонону наврасон иштирок менамоям. интихобкунандагони азизу гиромӣ, ман ҳамчун намояндаи шумо дар маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи ҳудудии якмандатаи интихоботии Ҷалолиддини Балхӣ рақами 30 барои ноил гардидан ба ҳадафҳои барномавии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ва рушди устувори ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ, Дӯстӣ ва Қубодиёни вилояти Хатлон талош намуда, кӯшиш менамоям, ки ҳамеша сазовори эътимод ва боварии ҳар яки шумо бошам. ташаккур ба диққататон.